чанде пеш Ҳусейн Ғаниев ҳамроҳи рафиқаш Алиҷон Қурбонов нисбати се апаву хоҳар гапартоӣ ва суханони қабеҳ гуфта онҳоро мавриди озор қарор доданд. ҳамзамон Ҳусейн бо ин қаноат накарда ҷавондухтарони муроҷиаткунандаро бо мушту лағат зери латукӯб қарор дода ба яке аз онҳо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонидааст. вобаста ба ин раёсати вазорати корҳои дохилия дар шаҳри Душанбе онҳоро дастгир карда айни замон нисбати Ҳусейн ва Алиҷон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда номбурдагон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. 2 рӯз пеш бошад як ронандаи автомошинаи КамАЗ ки шаҳодатномаи ронандагӣ надошт ҳангоми ҳаракат дар шаҳри Кӯлоб ба автомошинаи Opel Astra бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомошинаи Opel Astra ва 5 мусофири он аз ҷумла духтарчаи 8 сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. гуфта мешавад ки фавтидагон аъзои як оила ва зодагони ноҳияи Муъминобод буданд. дар як таҳхонаи сохтмони дуқабатае дар вилояти Москав ҷасади 2 муҳоҷири тоҷикро пайдо карданд. онҳо бародари ҳам буда, яке 20 ва дигаре 26 сол умр дошт. фарзияи пешакӣ ин аст ки эҳтимол онҳо аз буғу бухори маводи кимиёвӣ заҳролуд шуданд. ҳоло ҷасадҳо барои гузарондани ташхис дар сардхона нигоҳ дошта мешаванд. маликаи тикток блогери русиягӣ ва зодаи Тоҷикистон Дина Саева ки аз хурдӣ орзуи сафар ба Африқоро дошт, ҳамакнун ин орзуи худро амалӣ кард. ӯ дар саҳифаи Инстаграм аксҳои муштарак бо кӯдакони банҷии Африқои марказиро нашр намуда, аз амалӣ шудани орзуи деринаи худ хабар дод. ин иқдоми хайрхоҳонаи худро блогери машҳур ба хотири арвоҳи падари худ бахшидааст. чанд рӯз пеш автомошинаи тамғаи Opel Astra ҳангоми ҳаракат дар роҳи автомобилгарди шаҳраки 5 пиёдагарди 5сола Муҳаммадҷон Лаҳмаковро пахш намудааст. дар натиҷа мутаассифона хурдсол дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. тамошобинони азиз, ин буд чанд хабари муҳими имрӯз. ба канали мо обуна шавед ва лайку шарҳи худро гузоред.